имрӯз дар маҷлиси намояндагони тоҷикистон таклифи ҳукумат оиди ворид намудани ислоҳот ба қонун дар бораи реклама бо як овоз бе муҳокима қабул гардид ки тибқи он минбаъд сарпарастии барномаҳои иттилоӣ дар телевизион ва радиои тоҷикистон новобаста аз шакли он манъ карда мешавад ҳатто овоздиҳандагон аҳамият надоданд ки барои чӣ иловаҳо дароварда мешавад ва ба чӣ равона шудааст фақат як намояндаи халқ ба хотири он ки номаш ноаъён мемонад ба хабарнигорон гуфт ҳамин тавр ҳукумати тоҷикистон кӯшиш дорад то ин ки фазои иттилоотиро аз қувваҳои хориҷа муҳофизат кунад ёдрас мекунем ки солҳои охир режими раҳмон якчанд васоити ахбори оммаи ба худ тобеъбударо таъсис дода буд то ин ки ташвиқоти давлатӣ бубаранд васоити ахбори оммаи аз раҳмон мустақил буда ки аз ҳисоби грантҳо фаъолият мебурданд минбаъд бесарпараст мемонанд